Не як ці особливість дига, гранітна крошка в тому, сангреза і нага, сангрезу рихтагія. А накен йокне. Оп. Сангреза ради. Спеціальна машина омагія, джамш кагія. Іра, я машина омагія, джамш кагія. Бегахай, ё рӯз дигаш мияй, іра обратно мегиранд. Ё шояд мардуми ин ҳами хона кардиягаш. Хонаи аккуратно, ду этажа, се этажаш мигем. Яким этаж паркинг имаш. Аккуратно, чётко. Инайра скандинавская ходьба меган. Анами хел дта чира тёк. Да чура мегири да дастат, анами хел рах мегарди. Инами скандинавская ходьба японцо доказат кардиян ки беҳтарин машқай барои одамое ки мехоҳанд ки активни бошаку. Да скандинавская ходьба ино да ҳам дасто кор мекунанд, ҳам по. Яъне ки просто так рах бигарди дигар, агар ки дта чӯҳро бигири рах бигарди, бо дигар эффектиш дигар. Мо дворе ки як хона дар омадем, дар нерхи баландӣ сохта шудагия. Нигоҳ кунед. Мошиношон аккуратно мондагӣ. Ҳамаш чётки. Инаи чизошон ана розетка доранд. Розетка доранд. Предпусковой подогреватель меганаш. Барои не бари бамперда дидин, бари бамперда розетка доранд. Мезанаш, дар зимистон чиша гарм мекунад. Тасоли мошина гарм мекунад ё ё тасолша мекунад, ё маслаша гарм мекунад. Яъне ки вақте ки тасол ё маслаш гарм шуд, мотор гарм мешавад. Меои мошина мешини, просто гирёнш мекунӣ, уже печката гирён мекунӣ. Расходи мошин кам мешавад. Умуман расходи мошин да ком вақт мешавад. Ана где-то 30% расходи мошина меган да гармкунии мошин меравад. Яъне ки одамое ки раҳи кӯтоҳ да мераванд, меоянд ку уно расходшон зиёди бадай. Ай, ина ҷои мусорпартоишон ҳамаш аккуратно мусорро ё сортироват мекунанд. Ма мутаассифона финскиро намедонам, ҷа наисондагие да, куҷоишда чиро мепартоӣ. Инҷа ба фикрам қоғоза мепартоӣ. О навҷаш атходҳои чияй авқотҳай. Инҷашда ягон бақлашкаро ба фикрам мепартоӣ. Ҳам хеле да сортироват мекунанд мусорро. Ҳами архитектор чхеле ки ҳами дома проектировать кардагия ку ҳами дом ҳами хел места. Ягон кас хелеш да мансарда отдельно намепӯшонад. Ягон территорияро чӣ намекунад, забт карда намегирад, самозахват карда. Чхеле ки ҳамо архитектор ҳамиро проектировать кардагия, ҳами хона бояд анами хел беста. О на нигоҳ кунед, я фин да балконаш промагия. Сигарет кашидистай. Беҳтарин. Вақте ки ман меомам хеле ҷоро тамошо мекунам, ҳавасам мекунад да. Баъд худам да савол метавонам ки чӣ ба давлатҳои мо ҳам хеле нестанд. Аз сабаби худам да ҳам хеле савол додам. Не ки иша нотуғрӣ кардаанд, дидем? Ин турбои ова нотуғрӣ кардаанд. Дар Санкт-Петербург аксари дар Россия, умуман дар Россия аксари ҳамаш 99% ҳамаи турбоҳо нотуғрианд. Анам хеле сохта шудагиянд. Иё ва куҷо меравад? Аки иё ба фикрам ки чӣ хел идея кардагиян. Яъне домам бинан ишам ҳам хеле ай. Не ки домои ӯ тараф, ба фикрам ин хеле нестай. Мақсади ё чи ай? Иҷара дидем спускай. И о мақсад мефурӯе, ҳам спускати ҷода мерава канализатсия, ливнёвка мефурӯя. Хай иёрам гапошон, корошон камкамакӣ дуруста ё? Камкамакӣ не 80% шояд дуруст бошад. Як хубаш ҳамин ки як бора канализатсияш барем. Албатта ира расходиш камакак зиёдтарак мешавад. Яке ба ҳар ҳол падизошона нигоҳ кунед, чи ай? Прозрачный ай. Прозрачный падизо. Ина мешавад ки дурмуша. Нигоҳ кунем, чӣ хел тоза ай. Ҳамаи ҳами падизош, входной двериш ҳамаш прозрачный ай. Яъне нигоҳ кунед, частная территория нависондагӣ ай. Мақсад ҷо омадан мумкин нест ай. Пешакӣ нависондагӣ ай, ба орусӣ нависондагӣ ай. Бо 93% аҳолиш ба забони финӣ гап мезананд, 6% ба шведӣ. Боқӣ мондааш дигар 1% дигар забонҳо ай. Мои мард омагем. Мошини полисейский ай. Мошини полисейский. Полизи мешидай.
полизи. Сезонаш маҳкам ай. Агар неҷа мешти гулят кунем. Як ҷои базеб. Так, давомшам берем, оз тамошо мекунем. Хулоска гананда хирсанд ай. Мебиниш, мардумаш хирсанд ай. Ҳамаш механдад. Бароям меган ки одамои хушбахттарин дар ҷо зиндагӣ мекунанд. Ин гап ҳам асос дорад, просто так ин гапа гуфтагӣ нестанд. базеб. Ҳамаш шуру сохтагӣ. Мада интереснее. Ана экономикаи ҳамин давлата омӯхтанд ки ҳамин давлат умуман чӣ дорад? Да чӣ мақсад дорад ки ҳам қадар хушрӯ? Хай ман Норвегияро медонам ки Норвегия нефт дошт. Нефт хушрӯ фурӯхт. Ана ҳозир агар кам ҳам боша, не ки пуле ки ай нефт ба даст овард, ҳамонро грамотно истифода бурда ҳамаша. Барои хушрӯ ҳамаша истифода бурдагия имрӯз ана чанд поколениша бафикам 2 поколения мардумша зиндагии ҳозир чӣ хеле мекунанд, оянда 2 поколениша ҳам хел гарантированӣ мақсад резерв доранд. Шунавидагиам да ман дар борашам камтар хонда будам. Ан дар бораи Финляндия мутаассифона хондагӣ набудам. Хаҷи ягон информатсия агар омад ба кардам бо мегӯм. Барфа ҳамаша ҷамъ кардагиян як тарафта. Шаҳри мақсад северния ба ҳама ин нигоҳ накарда, бо мардумаш ба ҳамин спорт, умуман ба ҳамин велоспорт, велосипедда бениҳоят шавқ доранд. Нигоҳ кунед, ҳамаи ҷошта великина велик. Ҳо марда қатъи великай. Инҷа велик. Ҳозир ганда хунукай, шамоли хунук 3 градус хунукай, баъд шамол аиҷада. Ҳамин шамолда нигоҳ накарда, мақсад велик ҳай мекунанд. Ин ҷумлаи домай. Якум этаж просто чия? Якум этажаш барои савдову ҳамхелия. Ман ёд дорам, дар мактаб ёна мехонем, солҳои 2008-2009 буд ба фикрам, агар хато накунам. Ана Шаҳртузда мақсад раиси ноҳия ба фикрам намедонам дар куҷое дидай, ана гуфтанд ки тамоми ана домое ки дар чӣ меганаш? Раҳи главни қатъи мегзаранд ку, Шаҳртузи хелие да. Ана роҳи мақсад чӣ мегӯянд? Федеративни раҳ ба нобайни раён мегзарад. Гуфтанд ки мегирем ҳамаи домое ки дар ҳамо раҳи главни ҳастанд, мегирем якум этажи ҳамаи доморо магазин мекунем. Касе Шаҳртуз рафта боша, ҳамин чиза на самом деле кадагиянд. Ин ҳам чӣ хел бигӯм? Ҳамин як практикае ҳастае ки мардумои худмон омада дидау дар ягон ҷо тамошо карда, ҳамон чиза мақсад истифода бурдистанд дар ҷои худмон. Не ки хай мутаассифона экономикаи худмон бақувват нестай. Барои ин уровень дар расиданда мақсад як этапи дигара гузаштан дар кор, камакак производствоу дигара бардоштан дар кор, баъд мешавад ки мақсад ҳамаиро организоват кунӣ. Банк, дигар структураҳои дигар ҳамаша баъд кадам мешавад. Ба фикри ман хеле. Инҷа пешоходни переход ня нигоҳ кар. Ман мекунам, ягон проблема неста. Ман мекунам ва ҳай мекунам меравам. Я бародарай ку дар Америка видео съёмка мекунад. Баъд мегӯяд ки куҷое нарам, мега мара мистер мега, сэр мега. Ман мега ин хел худам дар нигоҳ мекунам, мегӯм тоҷикам, мега мистер мешида, тоҷикам сэр мешида. Як гапи аҷиб зайдия. Худо баракатшития. Ранги ҳамвори дар инҷа меои, оли пота дар болои зебра мондагӣ ҳасти ё нести пешеходни переходда. Мебинӣ ки мошина ман кадаем, мега ака мегзари ё не? Бо дусти қатъи хел нишон медиҳад, бигзар ака. Ана фино худшон гирди дома хеле забор намегзарад. Ман намедонам чӣ ба ин домаш забор дора хеле. Ина чӣ хеле ки ман гуфтам ку барои предпусковой подогреватель мекунанд. Ина ин мошина мондагия. Уна пеши бамперишта зайгияиш. Мотораш постоянно рабочее состояние неста. Где-то 60 градуса, 70 градуса мехеза. Рабочий режим мотор 90 градуса где-то.
то ҳамун ҳавои 70-60 гармш мекунам. Так, ракуна пацас. Намешнусам дака. Пенти рапинау. Короче, 1982 нависондагӣ. Чӣ герои ҳаст? Чӣ герои ҳаст? Чӣ кори кардаги аст? Май бесавод мутаассифона намедонамш.